ассалому алайкум, дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансият ҳастед. Шукронаи Аллоҳ, ки мо ҳам хубем, тансиятем. Духтаро иҷа ман камтар шиши ҷигара дар равған сирх кардам. Баъд пиёз ҳамроҳ кардам, картошка ҳамроҳ мекунем. Ба ҳами болошама мепӯшонам, намакша соз мекунем. Болоша мепӯшонам, оста оста пухтан мегирад. Иҷа духтаро бигем чойи саҳар абети мо як шидагиай. Барои ҳами чойи саҳар абети мо як шидагиай. Бо иҷа боша ма котлет кардам барои кӯдако. Котлета ма чанд боши тайёр мекунам. Беҳад котлети бомазза мешавад. Барои котлет гӯшти мирғ даркорай. Гӯшти мирға ма майда реза мекунам. Баъд 2 дона тухм ҳамроҳ мекунам. Картошкаро аз тёрка мегзаронам. чеснок ҳамроҳ мекунем. Сир боша сир ҳамроҳ мекунем. орд ҳамроҳ мекунем. орд ҳамроҳ мекунем. Ба ҳами ҳамаша якҷоя мекунем. Беҳад ҳам хушрӯа кӯдакода беҳад маъқул мешавад. духтаро тайёр накарда боше, ҳатман тайёр кунед. боварӣ дорам, ки барои шумора маъқул мешавад. инамихе духтаро чӣ хеле ки гуфтам, субҳонаи мо қатъи хӯроки абед ҳар даш якҷоя шид. Чӣ хеле мебинед, ина гӯшти марам дар иҷа тайёр шид. гӯшт бирёни ма, котлетам тайёр шид. кӯдако мешинанд, ҳам субҳона, ҳам хӯроки абед мехӯранд. инамихе духтаро дар иҷа боша баъди хӯрокашона хӯрдан ман иҷа чӣ кардам, торт ай ден ражени аҳмадҷон ҳолиам эсода буд. то ҳозира эсода бугем торту баъд мороженик доштем, мороженики шоколадни пломбир. иҷа қатъи торт камтараки мороженик мондам. беҳад торт қатъи мороженик бамаззатар мешавад духтаро. ҳамихе нахӯрда бошем, попробовать накарда бошем, ҳатман мороженики қатъи торт якбор бихӯред, беҳад маззаш дигахел мешавад. боварӣ дорам, ки дар давоми видео боша духтаро бо мо кӯдакоро беру буровардем. дадаш кор дошт, қатъи дадаш бо рафтем, хела ҷора гаштем. кӯдако камтар паридан, бигем бозӣ кардан. баъд бо макдонис хостанд. духтаро шумо мегӯем фақат макдонис. не ки ин кӯдако ҳам беру ки буромаданд макдонис мегӯянд. хаёл мекунам, ки ҳама кӯдако макдониса дӯст медоранд рафтанша. барои ҳамин бо кӯдакоро макдонис бурдем. дар оҷа хела мешинем. дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон, то охири видео бо ман бошед. куҷо омадӣ? нельзя. Чай уже? Нет, не надо. Нельзя, пойдем туда. Чё кади? Устал? Да? Куҷо омадӣ-то? Бургер. Чӣ мехӯрӣ? Бургер. Бургер мехӯрӣ? Ишо что? Кока-кола. Что гавза? Мара нигоҳ кун. Что будешь кушать? Бургер и картошка и кока-кола. Молодец ты. Тебе сколько лет? Много. 4 год. Год. Молодец. А там кто? В школу ходишь? Да. В школу ходишь ты? Я иду и я сижу и села, но
айсар бугу чизе гуфтанӣ буд. Ку бугу ма бафаҳмам чӣ гуфтанӣ Эмалҷон? Бугу шихали Подписи канала. Подписывайтесь на канал. Это кака! Сейчас поглядеть! Бро, Майка. Уже ко мне стало. Это мое. Мухиқатия, и мухиқати. Мой маленький. Айма мухиқатия. Большой. Мега. Да. Как? Мороженое как, Ахмаджон? Просто бомба. Просто бомба. Это как мороженое. Люблю и внутри что-то есть. Что мы внутри? Клубник. Я вижу, я вижу там гриб и тоже. А здесь? Мороженое чихе? Эмали. Вкусно? Да, как чайника. Как ваньяна. Я, конечно, что там? Куги я Фромади. Да. Чихе гзаш вақт. Инҷа? Чойхонаям ба фикрам. Биро омадем ай Макдональдс бо иҷо омадани ино. Чӣ ко кардесӣ? Эмалҷон? Рафтем ака, пойдем. Открывайте. пеш хона омадем. Беҳад бери шамол. аз иқа бозӣ мекунан хона медурем. Не доми мо. барои духтарое ки намедонанд оқа. Где? Шипка. меравем Эмалҷон хона. Вон. Хона мерем, домой мерем. Где? Вон. Да вон. Где? Да пошли покажу. Вероника, иди сюда. Иди, пожалуйста. Тихо. Шиксин. Джун. Татука. Джуники. Смотри. Вон. моҳота соска. шапката гирифтиам хашид. Да, я Джулия Кейдж. Ой, ки бачаҷон. Идите. кайласкай кии? Привет. Тихо. биё рафтем.